варзиш бояд дар тамоми ҷаҳон мардумро бо ҳам муттаҳид созад, аммо дар ҷое ки эҳсосот баланд аст, албатта ки ҷанг низ ҳаст ва ҷангу бадбинии кушоду равшан байни футболбозон рух медиҳад. Ва имрӯз мо дар бораи футболбозоне нақл мекунем ки ҳатто рӯи якдигарро дидан намехостанд. Лайк мон агар тунис футболбозиро бад бинӣ ва албатта дар комментария кӣ буданашро навис. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии 1xbet мебарояд. дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дарров регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. даромади гап бонусҳо бо промокоди touchfoot 1xbet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. робин ван перси ва стивен джеррард аллакай карьераи футболбозии худро тамом карданд, аммо то ҳол гап намезананд ва дар вохӯрӣ бо ҳам салом намекунанд. ҳамаш соли 2013 дар дербии ливерпул манчестер юнайтед оғоз шудааст. байни капитани ливерпул ва ван перси ҷанг оғоз шуд ки дар он джеррард ба ван перси гуфт ки ту хиёнаткор ҳастӣ, зеро ба арсенал хиёнат карда ба манчестер юнайтед омадаӣ. ван перси бошад ҷеррардро масхара карда пурсид: медалҳои тиллои ту аз премер лига дар куҷоянд? ҷеррард боша хомӯш наистод ва ба ван перси гуфт ки медали тиллои лига чемпионҳоямро нишон диҳам. ҳарду якдигарро сахт таҳқир карданд ва акнун онҳо нияти оштукинӣ надоранд. эҳсосот дар чемпионати Франсия низ ҷӯш мезанад. бори пас аз ғалабаи PSG бар Марсел, бозингари парижиё Тиаго Мота ба бозингари Марсел Брандау чизе гуфт ки ӯ ҳамватанашро дар назди раздевалка бо сараш зад ва бинияшро шикаст. Брандауро барои ин кораш ним сол аз футбол маҳрум карданд. ягон ҷои тааҷҷуб нест вақте дар дерби байни футболбозон нофаҳмӣ мешавад, аммо ҳолате мешавад ки футболбозон аз як даста якдигарро тоқат кардан наметавонанд. ҳамдастҳо дар мунтахаби Германия ва Бавария Мюнхени Лотар Матеус ва Штефан Эффенберг мисли сагу гурба буданд. Эффенберг Матеусро тарсончак мегуфт ва ҳатто пас аз тамом кардани карьераш ором нашуд. ӯ барои Матеус як боби китоби худро бахшид ки номи он боб Лотар Матеус оиди футбол чӣ медонад буд ва баъди ин сарлавҳа варақи холӣ сар мешуд. боз як ҳамдастагон дар мунтахаб ва даста ки дар муносибат бо ҳам мушкилӣ доштанд, ин теги Шеринген ва Энди Кол буданд. вақте Кол дар мунтахаби Англия дебют кард, маҳз Шерингро дар майдон ивоз кард, аммо Шеринген вақте аз майдон рафт бо ҳамдастааш салом накард ва ба ӯ муваффақият нахост. Кол он вақт аз ҳамдастааш хафа шуд ва то ҳол онҳо бо якдигар гап намезананд, аммо ин чиз вақте онҳо дар Манчестер Юнайтед бозӣ мекарданд дар майдон дида намешуд ва онҳо ба якдигар пас медоданд. ҳамдастҳо дар Аякс Златан Ибрагимович ва Рафаэл ван дер Вайт низ муносибати бад доштанд, аммо бо Златан муносибат душвор аст. ӯ бо Пеп Гвардиола, Эдинсон Кавани, Марио Балотелли ва ҳатто тамоми чемпионати Италия муносибати вазнин доштанд. баъд аз бозии дӯстона байни мунтахабҳои Голландия ва Шветсия, ван дер Вайт Ибрагимовичро барои қоидавайронкунии барқастона гунаҳгор кард ки дар натиҷа футболбози голландӣ ҷароҳат бардошт. Златан бо боварӣ гуфт ки қоидавайронкунӣ нохост шуд ва гуфт ки агар бори дигар чунин гӯяд, ӯ дар бозии навбатӣ ҳарду пои ван дер Вайдро мешканад. ҳатто ҷангҳое шуданд ки онҳо аз саргузаштҳои ишқ, муҳаббат ва хиёнат сарчашма мегиранд. ҳама муноқишаи онро ки дар APL рух дода буд ба мунтахаби Англия таъсир кард, хуб дар ёд доранд. ҷон Терри бо дӯстдоштаи рафиқаш Уэйн Бридж бо занаш хиёнат кард. онҳо бо ҳам дар мунтахаби Англия ва Челси бозӣ мекарданд. Терри на танҳо дастбанди капитани Англия, балки дӯсти худро аз даст дод. пас аз ин Уэйн Бридж бо Терри дигар салом намекард. чунин ҳолат дар серия А дар состави Самдория рух дода буд вақте Мауро Икарди ба хулосае омад ки ба зани пешниҳаи дӯсти худ Макси Лопес хонадор шавад. Ванда Икарди на танҳо зани ӯ, балки агенти футболиаш низ шуд ки ин ба карьераи Мауро таъсири манфӣ расонид. бинобар ин Макси Лопес метавонад ба Икарди ҳатто раҳмат гӯяд ки чунин зани вайронкорро аз ӯ гирифт. ростӣ ӯ он қадар бад нест, аммо чизе шудагӣ шуд. дар мунтахаби Голландия ду ҳамлагари бузург ба ҳам душман буданд: Руи ван Нистерлой ва Патрик Клюверт. мушкилӣ дар муносибати онҳо ба футбол буд. Нистерлой футболро ҳамчун меҳнати вазнин қабул мекард ва мегуфт ки ҳар кас барои даста ва мухлисон шуда 100% қувваташро сарф кунад. Клюверт боша футболро ҳамчун бозӣ ва дилхушӣ қабул мекард. бори вақте пеш аз бозии муҳим Клюверт ба шабнишинӣ реб рафт. ва Нистерлой гуфт ки ӯ яке аз онҳое аст ки гол зада наметавонад. Клюверти хушҳол бошад ба ин чиз умуман аҳамият надод ва як сухане нагуфт. мумкин баъди шабнишинӣ хаста шуда буд.
шавқувор мешуд вақте медидем ки Златан Ибрагимович ва Йенс Леман дар якҷоягӣ бозӣ кунанд. Дарвозабони немис низ бозингари ҷанҷолӣ буд. Бояд гуфт ки ӯ бисёртар бо рақиби худ дар мавқеи дарвозабонӣ ҷанги бисёр мекард. Тамоми карьерааш дар мунтахаби Германия ӯ дар сояи Оливер Кан буд ва танҳо дар охири карьера Леман тавонист ҷойи Оливер Канро бигирад. ва ӯ ҳамеша ҳамдастаашро дашном медод ва бахилӣ мекард ки дӯстдоштаи Оливер аз худаш хело хурд аст. дар даста низ кори Леман на он қадар хуб буд. пас аз он ки дар мавқеи дарвозабонии Арсенал ҷои ӯро Алмуния гирифт, муносибати онҳо хело бад шуд. дарвозабони испанӣ мегуфт ки ӯ аз нигоҳи ҳамдастааш мефаҳмид ки ӯро бад мебинад. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.